тамоми очаҷонора, тамоми апаву хоҳарора, тамоми очаи гилёра бо рӯзи идшон табрику муборакбод. ин ид иди муваҳҳидин ва муваҳҳидаҳо нест. мо бояд аз ин намуди идҳо бароати худро эълом бикунем. ба фарзандҳои худ таълим бидиҳем ки ин ид иди муртаддаҳо буд. аввалин касое ки инро ҷашн гирифтанд касоне ки ҳиҷоби худро кашиданд, ба оташ андохтанд ва ба ридда воқеъ шуданд. муртадда, иду ридда, иди ридда аст инҳо. барои инҳо иди ридда. аз ҳамин ҷиҳат мусалмон бояд чӣ гуна бошад? вақте ки аз ҷониби аллоҳ як ҳукме ки омад, бояд бигӯяд ки самиъна ва атъна, шунидем ва итоат мекунем. аз ҷониби аллоҳ пӯшидани сатру ҳиҷоб омад, пӯшидани ниқоб омад, пӯшидани либоси махсус барои занҳо омад дар сураи нур ва дар сураи аҳзоб. пас бояд занҳои мусалмон бигӯянд ки шунидем ва итоат мекунем.